салом, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯзи навори мо аз интернет-магазин сар мешавад. Аз он мо барои муҳаммадҷон настолни игра заказ карда будем, анакнун онро гирифтем. омадем дар хона. акнун мекушоем кани ин коробка чӣ доштааст. дӯстони азиз, дар канал обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. ана ҳамин бозӣ доштааст дар як коробки калон. $670 буд ба фикрам. бозии нағз барои кӯдако. Москва 22 градус хунук. кӯдакон инро дар хона бозӣ мекунанд. намехе ҳардуш бозӣ кард. ҳар намуд карда бозӣ кардан кӯдакон. бозии шавқовар мебошад. хостам ман дар инҷо салати сезир тайёр намоям. барги салатро майда реза кардам. мурғи жарид кардагиро андохтам майда реза карда. тухми обиҷӯшонидагиро андохтам. сухарик, помидор бодаринг андохтам. сир андохтам. акнун майонез меандозам. чеснокро майда мекунам. ҳамаашро якҷо карда. акнун мегирам. ана салати мо ҳам тайёр.